ҳамдёрон азиз 6 июни соли 2022 помидорро бинед, якташ ним кило мебарояд. Ин дар хоҷагии Тоҷ Агро. чунон помидори бо маза ин сорт будааст, намедонам сорташ чӣ. ҳамин ба роҳат мехӯред да. Ина бинед. ин чорташ 1.5 кило мебарояд ҳаминҷо да. 300 барояд 1 кило 200 грамм. ин бениҳоят зур будааст. як дасти ман помидор зиёдӣ мекунад аз дасти ман. дидед? ина бинед. дасти ман намегунҷад ки ман ин помидорро қапам. помидорам помидор шудааст да. ина бинед. ина бинед. ҳаминҷо 5 дона 1 кило ба 1000 ин ҳа. офарин ба помидор парвараҳо, мутахассисонаш беҳтарин ба гумонам. ин аллака чиндан, бисёршо чинда фурӯхта судем, барои кам шудааст. вале як ҷо помидори чери ҳаст мегӯянд, кане пеш чери равам ман. ин чинда яшик карда фурӯхта шудиян. 10 сум килош аз ҳамҷо баромасод аст. ин дар бозор намедонам 20 чанд сум мерад. 17 сум мерад, 20 сум мерад. ин помидор беҳтарин сорт, беҳтарин помидор. мана бинед. мо ҳамино ҳар рӯз мехӯрем, чунон ба маза ки аз бозор мехарем, мехӯрем, хеле ба маза не. мана яшикро ба чинден барои фурӯш тайёр кардем. бинед. мана ин қадар одамон соҳиби кор, ана помидори чери ба омадем. бинед чӣ хел хушрӯй бастагӣ ин. ин помидори чери. хушаи ангурбур бинед. бо кило ин. ина чанд пули фурӯхт содед ам чери? аз 30 боло рафтааст ин чери. ин чери ба гумонам фақат ресторано мегирану. кадбонои нозук. ина бинед. қадаша бинед. О, то боло бастагӣ бинед. мана ина нишонтия мана. ина бинед. мана анахи рафтагӣ ҳар як ва ҷабба як хушаи ангурбурӣ. мана ин сабз. и ба гумонам набурид, агар 10 метрам равад 10 метрам бастан мегирифтааст. нарав бача. ин ба наворҳо барои роҳати чашми шумо азизони дил, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. ин чери, помидори чери. бинед. кане якчиша хӯрем, кане ҳам ба маза бошад. обдор бо маза помидорам бӯи помидор мекунад. гӯям ки парнеки маза мекунад, не. ина бинед. мана меҳната дидед. меҳнат роҳат аст, меҳнат пул аст, меҳнат баланд намудани сатҳи зиндагӣ аст. бинед чӣ қадар меҳнат мекунад. барои соҳиби пул шудан чӣ қадар меҳнат мекунад. инҷо бо дигар сорт будааст помидор. якташ мегӯям 500-600 грамм мебарояд да. хай хуласи гап ҳамин хел. дар паноҳи худо бошед. бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. наворҳои ҷолиб боз аз ҷониби ман пахш ва ба навор бароварда мешавад. мана як чашматон роҳат кунад. бинед. то гуҷа буромада помидор рафтаст. тагаш сурх шуда, болош кабуд буромада, бо сурх шуда ангур бори овезон ҳамаш.
بینید من چینده در پناه خدا باشید با گروه همراه با باشید لایک کنید ابونه شوید